салом бинандаҳои бисёр азизи телевизиони Сафина. Инак барномаи олиҳаро манзуратон мегардонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд Азимзода Саодат Мустафо, доктори илмҳои тиб, муовини директор оид ба илм дар муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи гастроэнтерологияи ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. муаллимаи азиз, хуш омадед ба барномаи мо. ташаккури зиёд ки омадед, даъвати моро пазируфтед. хуб, дар оғоз мехостам суҳбатро аз рӯзҳои нахустине ки роҳ гирифтед сӯи донишгоҳи тиббии Тоҷикистон оғоз кунем. интихоби касб тасмими худи шумо буд ё ин ки тавсияи волидон? ташаккур Дилафрӯз ҷон. ман фикр мекунам ки интихоби касбе ки ман интихоб кардам, ин хоҳиши худам буд. ман аз хурдӣ аллакай медонистам ки ман табиб мешавам. гарчанде ки хешу табор, падару модар онҳо гуфтанд ки бисёр касби мушкил аст, аз бисёр чизҳо баҳра намегирӣ, бисёр хондан лозим аст, кӯшиш кардан лозим аст. беҳтараш дигар чизро интихоб мекунӣ, дигар ихтисосро. ба қавли худ вафо кардам ва гуфтам не, ман табиб мешавам. аз кай меҳри табибӣ дар дилатон пайдо шуд? дар даврони кӯдакӣ дар шафати мо аммаи ман зиндагӣ мекарданд. падарам апашон як зани хуб буданд, бисёр моро дӯст медоштанд. ҳамроҳ будем, ҳамроҳ ҳамсоя буданд. бисёр ман аммамро дӯст медоштам. он кас бемории дил доштанд. акнун он вақт ман хурд будам, намефаҳмидам, лекин доимо мегуфтанд ки духтарам тезтар калон шав, духтур шав, дили ман ба ҷои дили ман ба дили шер ҳамон. ҳамиха азият мекашиданд аз бемории дил ва ман ҳамон вақто он қадар ки он касро дӯст медоштам, он кас манро меҳрубонӣ мекарданд. аз ҳамон сабаб ман мехостам тезтар калон шавам, табиб шавам ва ба дили он кас, яъне ба бемории он кас як кӯмак расонам ки афсӯс дар синфи даҳум будам ки аммаи ман гузаштанд аз ҳаёт. бисёр шахсияти бузург буданд он кас ва аз интихоби касби худам ман фикр мекунам пушаймон нестам. ҷавониро даврони тиллоии умр мегӯянд. аз ҳамсабақон, аз устодон чӣ хотира доред? мактаби миёнаи рақами 10 шаҳри Душанбе то синфи 4, баъдан дар мактаби рақами 53 шаҳри Душанбе мактабро тамом кардам бо дипломи сурх, бо аъло ва гуфтани ҳастам ки ниҳоят як давраи буд ки маълимони бисёр як маданияти баланди тарбия бо як талаботи баланди омӯзиш. ман то ҳоло маълимаи забони русӣ Елена Ивановна мегӯянд, то ҳоло ҳамон касро рӯяшонро гапзаниҳошон то ҳоле дар хотирам ҳаст. ё ин ки маълима Бибарсова ки он кас дар мактаби аз 1 то 4 дарс доданд мо ба, то ҳол хотирам ҳаст. чӣ хел гап мезаданд, чӣ хел мо ба нишон медоданд, ҳар як гуфторашон дар хотирам ҳаст. ё ин ки маълима Бурҳонова дар мактаби 53, яъне ки маълим Сулаймонов, яъне ки маълимони бузург. ман фикр мекунам ки мо шахсони ниҳоят хушбахт будем ки бо ин хел устодон маълимон мо ба дарс доданд. яъне ки ин қадар донишҳои хуб, таҳкурсии хуб. ин таҳкурсӣ буд ки ман ба донишгоҳи тиббӣ бе ягон мамоният бо баҳои хуб дохил шудам. ва он таҳкурсӣ буд ки донишгоҳи тиббиро ҳам бо дипломи аъло тамом кардам. нигоҳ накарда ки аллакай дар синни 19 сола шавҳар кардам, дар даст 2 кӯдак буд. ба он нигоҳ накарда ба ҳама мушкилиҳои зиндагӣ, хонаи хушдоманд, институтро бо баҳои хубу аъло бо дипломи сурх тамом кардам. муаллимаи азиз, аз даврони донишҷӯӣ гуфтед ки ҳамагӣ 19 сол доштед, оила барпо кардед, яъне ки бисёр ҷавон будед ва дар даст 2 фарзанд доштед гуфтед. ин чӣ гуна ба шумо муяссар мешуд? кӯмакрасонатон кӣ буд? ҳамашро худомон мекардем, ҳамаш ба қодир будем, садик ба медодем, кори хонаи хушдоманд, ҳамашро. ҳамин шахсият агар хоҳад, шахс агар худаш хоҳад, ҳама чизро муваффақ мешавад. якумин чиз бояд танбал набошем. шахсе ки танбал аст, корро дӯст намедорад, аз вай ягон чиз намебарояд. фақат дӯст доштан кори худро, фарзандои худро, ҳамон коре ки ту ба он ҷо қадам мондӣ, дӯст доштан ин меҳнати ҳалол. танҳо бо меҳнат метавонед ба ягон чиз ноил гардед. фарзандои хурд
институт мушкил хонданаш ҷудоям мушкил кори хона мекардем. як реҷаи муайян доштед? бале як реҷаи муайян доштем. Чигуна буд? то 12 яки шаба кор мекардем, мешиштем, мехондем. бисёр вақт пеш аз имтиҳоно мефтам я худоҷон кошки вақтам зиёдтар мебуд, дута саволама успед накардам хондан, натавонистам. то ҳамин дараҷа масъулият буд. ин хеле не ки ман дута фарзанд дорам, ягон имтиҳони ман ягон кас гирифта кард, ин хеле гапҳо набуд. тамбал шудед, аз ҷотон нахестед, накардед, пагоба мондед, тамом. ва дигар ягон чиз аз вай одам пайдо намешавад. бинобар ин чӣ қадар меҳнатро дӯст доштан дар кор. падару модари ман шахсҳои оддӣ буданд, худо раҳмат кунад. падари ман доимо насиҳат мекарданд, хеле кам гап мезаданд, ягон гапи зиёдати гап намезаданд. модарам доимо мегуфтанд ки бачако мо ҷанга дидем. ман нӯги сӯзан, он кас дӯзанда буданд. нӯги сӯзан кати шумоно калон карда, шумо нӯги қалам кати кор кунедтон, бачаҳотонро хӯронедтон, яъне хонетон. доимо мегуфтанд ки хонетон, доимо. модарам ки меҳнат карда бо сӯзан нони ҳалол ёфта фарзандои калон карда. мо 5 нафар дар оила будем. ман фарзанди 4 дар оила, 2 духтару 3 писар. ҳамамон хонда маълумоти олӣ. модарам то синфи 7 бо мо 6 ҳамроҳ дарс мекарданд. баъди 7 аллакай мегуфтанд бачако ман уже наметавонам шумо ба ёрдам кардан, нигоҳ кардан, ман уже қувватам намерасад, барои ки ман то синфи 7 худам хондагӣ. ина дидед мен дониша бинеду, маҳората бинеду. мо аллакай баъд калони ба хурдӣ, хурдӣ ба хурдии дигар, якдигарро дастгирӣ карда, ҳамин хел ҳамамон бо дипломи аъло, бо шарофати дастгирӣ. модари азизам он кас ҳамин аз даст гирифта куҷо мехоҳӣ даромадан, институт, мединститут, майлаш рафтем. дар интихоби касб озод будед? озод будем, да, озод будем, барои ки модарам гуфтанд ки худатон интихоб кунедтон, ман тарафдори шумо. то охири ҳаёташон ҳамроҳи ман буданд. доимо мегуфтанд ки бачаам агар мабуд ягон ҷо майли ягон кор кардан пайдо шавад, модарам мегуфтанд бачаам бо духтурита напартоӣ. гапҳои модарама гирифта ман албатта ман мақсади партофтанам набуду, лекин ба ҳар ҳол маслиҳатҳои модарама гирифта ҳеҷ вақт мегуфтам не модарҷон, буваҷон шумо зиқ нашавед, на худ ман духтарима партам, хайр мабуд ягон ҷо рафта монам, ягон кор кардам монам, лекин ин маъни надорад ки ман касби худамро дӯст намедорам. барои касби худам ман ҷонама медиҳам, ман инро интихоб кардам, як то охири умр ин аллакай меравад. баъд ҳамин хелам шуд, дараҷаҳои баланд ба ҳам расидем, меҳнат кардем, заҳмат кардем, хизмат кардем. ман фикр мекунам ки ин хизматҳое ки кардем мумкин ки дуои падару модарамам буд. бисёр модарам наздик буданд. аз падар чӣ хотира доред? аз падар чӣ хотира дорам? бисёр як шахси вазнин, ба тамкин, ягон гапи бекора намезаданд. намегуфтанд ки дарсат канӣ. ягон бор ман хотирам ба нест ки он кас ман ба ягон ихтиза кара гап задагӣ бошанд, ягон гапи сахт задагӣ бошанд. ҳамин қадар бос дар хотирам ҳаст ки вақте ки камтар маззашон гурезад, модарам занг мезаданд, мегуфтам ҳозир ман мебиёям. ҳамин давон мерафтам хони падар. мерафтам он кас шиштагӣ мегуфтанд ки бачаам ту чӯа овора шуда омадӣ? чӣ хел дадаҷон шумо касал шудед, чӣ хел ман набиёям? мегуфтанд ки ман нағз бачам. ман нағз. ягон бор нагуфтанд ки ман якҷом дар мекунам. шикоят намекарданд? Не, тамоман шикоят намекардам. мегуфтам дадаҷон шумо маззатон нест, бед ман ин укола кунем, ман ин хел кунем. не бача, ту чӯа хеста омадӣ? ту чӯа овора шуда омадӣ? баъд тарафи модарам ба як вай мекарданд ки ту барои чӣ занг задӣ, ина овора кардӣ? ин қадар меҳрубонӣ. ҳамин як принципашо буд падари меҳрубонама. ҳамин хоб катӣ. мегуфтанд ҳамин беҳтарин дору ин хоб. ман агар хоб равам, ман нағз мешавам. ҳамин хелам буд. 1 сутка 2 сутка ҳамин хӯрокашона мехӯрдану бештар хоб мекардан, ҳамин хоб кати кушода шуда мерафтанд. модарамро хеле дӯст медорам. худо раҳмати 88 ба даромаданд. ҳамроҳи ман, бештар ҳамроҳи ман буданд. хай дигар фарзандо ҳам ба он кас меҳрубонӣ мекарданд, нигоҳ мекарданд, лекин маро хеле ҳамроҳи ман буданд, маро дӯст медоштанд. мегуфтанд ки саодаҷон ман ягон ҷо намерам, ҳамин фақат пеш ту ба бошам. аз кор кай мебиёем? мегуфтам буваҷон чӯ аз кор дер мепурсед? шумо танҳо мемонед, зиқ мешавед? мегӯям не, ҳамин ту хона боши бо дигар хел. я бача мегуфтанд ҳамин хел. бинобар ҳамин аз кор ки омадам, аввал дар омадам модарама медидам, салом алейк мекардам. бо пагоҳи саҳар албатта медаромадам. як рӯз ба 2 бор 3 бор албатта бо он кас сухан мекардам, маслиҳат мекардем, мешиштем. бисёр шахсияти бузург модари азизам. афсӯс ки
روحشون شاد بود. افسوس که یگان که زنده نمیمونه، همه بله همون طرف میرویم. یک درس عبرت، یک درس حیات من به داده رفتم. اینقدر باید درس حیات من به دادن که من تا حالی فکر میکنم یگان مرتبه یگان فرزندشون نگفتن که آمد یا نه آمد. چی کار کرد؟ اگر مبود و نبیاید، نه مبود و یگان کلمه گپ نمیزدن، همش در درونشون بود. اینقدر مهارت، اینقدر تحمل و جون یگان کم بود. نه بچم رحمت، همش نقص رحمت، فقط دویما منتدار بودن. خط آژنگ مادر مهربانی را نشان باشد، سفیدی های مویش بخت نیک طفلکان باشد. از کار و بار خانه از مادر چی آموختید همچون دختر؟ مادرم بسیار یک زنی تازه کار بودن، یک زنی آزاده بودن. کی که خونهشون نروین همه وقت دیگچهشون جوشیدگی، خوراکشون پختگی، نونکشون پختگی، بویچه ها کرگی. کی نروید همین خونهشون بابا هست و بیوشیم بچم نه ابقوتم هست تیار. آش میکردن، همین خیلی آش پلو میکردن یا عجوی بود و آش ما کردن نمیتونم رنگی مادرم. مادرم دستشون دیگه خیلی بود. همین خصلت مادر در خود شما هم هست؟ ها، اکنون کمتر. یک دوره بود که من کارم خیلی وزنی بود، دیرکتر پژوهشگاه بودم. کمتر خیلی همین چیزها به اجازه دادم که خیلی یگون نفری اومده کمک رسوند، لیکن حاضر نه. کمتر کارو سبک شد، مؤمن شدم. من فکر میکنم که هر یک شخصیت حرکت این حیات است. چقدر حرکت کنید همقدر حیاتتون نقص‌تر میشه، بقوت‌تر میشه، سلامتیتون بهتر میشه. حرکت حیات. کدام خصلت و رفتار زن را در زندگی خوشبخت کرده میتواند؟ زن چی دارد؟ یکم تربیت، دوم آزادگی. زن دو خصلت خوب باید داشته باشد: زبان پاک، روحی پاک، تازه کار، تازگی. برای زن این خاصیت دارد. تازگی خودش میبرد به سلامتی، به زیبایی، به موفقیت، به همه کار تازگی میبرد. همین زن اگر تنبل نباشد، تازه کار باشد و اویله پیش میرود و برکه مییابد، بهره مییابد، فرزندوی و بهره مییابد. تنبلی این خصوصیت زن نیست. تشکر زیاد. چون از مادر گفتید، از تعلیم و تربیت فرزند گفتید و شما همچون بانوی خاندان، همچون زن، همچون مادر در عائله‌داری، در روزگارداری، در تعلیم و تربیت فرزند پرینسیپ های خاصی خود را دارید؟ نصیحت کردن، یک راهی درست رو نشان دادن، این یک طرف مسئله. لیکن مستقلانه خودش راهش رو یافتن، همین کارا یاد دادن در کار. لیکن حرکت کردن در کار که فرزند خوب مال پدر، باغ پدر، فرزند بد داغ پدر. الهی میگم فرزند داغ پدر نشود. برای در روحیه و تندرستی و خویشتن شناسی تربیت نمودن نسل نورس و جوان نقش زن مادر چگونه بوده میتواند؟ بسیار کلان، بسیار. هر یک کاری میکنیم برای وطن، برای آبادی وطن، برای پیشروی همین دولت. برای چی نه؟ برای چی تاجیکستان مباد آباد نباشد؟ آباد است. باز بیشتر کردن در کار، باز خدمت کردن در کار، دوست داشتن در کار. همین روحیه به ما تربیه کردن. من فرزندای خودم همین خیلی روحیه به تربیه میکنم. همچون بانوی دوران صاحب استقلالی نقش زنان و بانوان را در جامعه کنونی چگونه بهاگذاری میکنید؟ دستگیری بی واسطه خود جناب عالی، بلند برداشتن مقام زن در تمام ساحه های جمهوری. ما میفخریم کدام پرزیدنت دنیا اینقدر از منبر بالا زنها رو بلند برداشته، با آنها کار، مقام زن رو در جامعه بلند برداشته. من در خاطر ندارم، لیکن از روزی که خود رو ما صاحب استقلال حس کردیم، دویما همین گپ هست. دویما نسبت زن کارهای خیلی خوب، این دستگیری های خیلی خوب، خصوصا ساحه تندرستی به من این رو حس میکنم. توجه بی واسطه خود جناب عالی نسبت ساحه تندرستی، نسبت زنهایی که در این ساحه کار میکنن. ما بسیار منت داریم از این توجه، از این دستگیری ها. برای هرچی شکوفایی، هرچی بیشتر این سرزمین، ما زنان و بانوان باید چیکار کنیم؟ حرکت کنیم،
ҳаракат кунем, фарзандои хуб тарбия кунем, дар корхонаҳо корҳои хуб кунем, дар илм корҳои барҷаста кунем, илмро пеш барем, тарбияи фарзанд ҳама тарафа бояд аз мо бисёр чиз вобаста аст. Мегӯянд ки зан бо як дасташ гавора меҷумонад, бо дасти дигар ҷаҳонро, яъне ки аз мо бисёр чиз вобастагӣ дорад. бале, ташаккури зиёд муаллимаи азиз. Шумо ҳамчун корманди соҳаи тиб 43 сол инҷониб собиқаи корӣ доред. Дуруст. доктори илмҳои тиб ҳастед. ба андешаи шумо рисолати табиби имрӯзаи тоҷик чӣ гуна бояд бошад? табиб ин на танҳо як касб аст. табиб ин инсоният, ин инсони бузург бояд бошед. табиб бояд инсонро дӯст дорад. агар дӯст надорад, ӯ табиб шуда наметавонад. яъне ки диле ки табиб дорад, бояд дили вай ба ҳамаи беморош тақсим баробар шавад. то ғамхор набошед, то фикри ҳамон беморро накунед, то инсони хуб набошед, шумо табиби хуб шуда наметавонед. ва дарди ҳамон бемор бояд шумо ҳамроҳ шавед. танҳо он вақт метавонед табиби хуб шавед. ба ғайр аз ҳамроҳ шудан дониши хуб доштан дар кор, ба ғайр аз дониши хуб доштан ва малакаҳои хуб доштан дар кор, яъне ки устодои хуб, яъне омӯзиш. тамоми ҳаёт бояд табиб худашро аз болои худаш бояд кор кунад. меҳнати шабонарӯзӣ шабонарӯзӣ илм тараққӣ карда истодааст. ҳар рӯз як дастгоҳҳои нав, ҳар рӯз як усулҳои нави ташхису табобат, ҳар рӯз як усулҳои нави рационалии хуби дар ҷаҳон. бояд мо аз ҳамон чизҳо бархурдор бошем. ба андешаи шумо имрӯз табибони тоҷик ба натиҷаҳои назаррас ноил шуданд? албатта ҳозир инқадар амалиётҳои ҷарроҳӣ, инқадар ташхису табобатҳое ки дар тоҷикистон карда истоданд, шарт ва зарур нест ба хориҷи кишвар бароед. аллакай дар соҳаи худи ҳамин гастроэнтерология агар гӯед, дар дигар соҳаҳои ҳамин тиб гӯем, агар ман дигар соҳаҳои дар назар дорам, тамоми он амалиёту тамоми он доруворию табобатҳои замонавие ки дар дигар давлатҳо ҳаст, дар ин ҷо аллакай ҳамаш баром монда шудааст. бинобар ин ман бо як фахр гуфта метавонам ки ниҳоят пешравиҳои зиёде дар соҳаи тандурустӣ ҳаст. яъне пайвандсозии ҷигар, пайванди гурда, пайванди буғум, пайванди устухон ва мағзи сар, яъне ки тамоми амалиётҳои вазнине ки мо дар бораи ин пеш орзу мекардем, ҳозир ин ҳама кор дар ҳамин худи тоҷикистон, на танҳо дар шаҳри Душанбе, балки дар ноҳияҳоям аллакай ин корҳо яъне баром монда шуд. ҳамкорӣ доред бо ҳамкасбони хориҷии худ? албатта бо тамоми дунё, бо ҷопон, бо олимони ҷопон, олимони амрико, европа, германия, федератсия Россия, бо олимони яъне давлатҳои араб, яъне тамоми олимон мо ҳамкорӣ дорем. бале дар конференсияи семинарҳо мо иштирок мекунем, онҳо даъват мекунанд, мо даъват мекунем. суҳбате ки бо шумо дорем инқадар бо самимият, бо муҳаббати хоса суҳбат мекунед аз касби интихоб кардаи худ. касби худро бисёр дӯст медоред? албатта дӯст доштан ин маънӣ дорад ки вафодор будан. ифтихор мекунед аз касби интихоб кардаи худ? албатта ифтихор мекунам. ҷое ки сафар кардем, инқадар обрӯи тоҷикистон, обрӯи худи пажӯҳишгоҳ, обрӯи ҳамин мактабе ки ташкил шудааст 62 сол. ин ман фикр мекунам ки он қадар ваи хурд нест, муддати хурд нест. 62 сол ин мактаб зинда аст. ин мактаб кори худро давом дода истодааст, шогирдо тайёр карда истодааст ва дар арсаи ҷаҳонӣ ҳам як ҷои мавқеи худро ҳам аллакай ишғол кардааст. ва ман фикр мекунам дар оянда ҳам бояд мо кӯшиш ба харҷ барем ки ин соҳа тараққӣ кунад, пеш равад, дастовардҳои хеле ва хеле зиёд пайдо шавад, барое ки кор илм бедастовард намешавад. дастовард ин муваффақият, дастовард ин пешравӣ, дастовард ин донистани корҳои шумо дар ҷаҳон. ин бисёр кори хуб аст. устоди
аввалини ман академик Мансур Хамид Хусейнович ҳамчун падарвор он кас мо ба хизмат карданд. Он гапҳое ки он кас мегуфтанд, корҳое ки он кас мекарданд, мо ҳамин то ҳоло ҳар як сухани он касро ҳамчун як хотира, ҳарчун як нақш сабт карда мондем ки ҳар рӯз мо дар кори ҳаррӯзаи худамон истифода мебарем. Дар тамоми дунё ман чандин давлатҳо рафтам, аз рӯи баромадҳо, аз рӯи ҳамкориҳо, дар ҳама ҷо устоди азиз Хамид Хусейнович Мансуровро ниҳоят қадр мекунанд, мешиносанд, корҳои илмии он касро ба эътибор меоранд, ба назар меоранд ва бисёр суханҳои хубам мегӯянд нисбати устоди азиз. ҳамаи хизматҳои шуморо ба назар гирифта соли 2016 шуморо бо мукофоти давлатӣ қадрдонӣ карданд. медали хизмати шоиста гирифтед. Он рӯзҳоро дар хотир доред? албатта. аз он рӯзҳо чӣ гуфта метавонед? албатта ин хел рӯзҳо хотирмон ҳастанд. дар тамоми ҳаёт умратон нақш мебандад. албатта ин қадр хурсандӣ аз дасти худи ҷаноби олӣ, ин қадар қадрдонӣ, як зани тоҷик. албатта ман мефахрам ки аз дасти он кас мо сазовори мукофот шудем. ва баъд ҳис мекунед, фикр мекунед, боз чӣ кор кардан дар кор ки ҳамин боварие ки кардан ҳамина аз даст надиҳем. бо фикр ба меғотед, бо бисёртар бо фикр мекунед, хурсанд мешавед, да, ва эйфория мегузарад, лекин боз фикр мекунед, боз чӣ бояд кард, чӣ кор кунем, чӣ хел обод кунем, чӣ хел пеш равем, ки нагӯянд ки ҳамин мо беҳуда надодем, ҳамин чиза беҳуда қадрдонӣ накардем, яъне ки масъулият зиёд мешавад. мехоҳед ки бештар кор кунед, бештар ягон навоварӣ кунед, ягон пеш баред, шогирдоҳе тарбия кунед, яъне ки масъулиятатон даҳчанд мешавад. ягон бемора пушти дарба агар биёд, ҷавоб надода намемондем. то оли ҳамихел омад қабул мекунем, барои ки вай бемор аст, барои ки вай дард пайдо кардааст, барои ки вай мехоҳад аз мо шифо ёбад. вазифаи мо чӣ аст? моро дидан, гӯш кардан, ташхиси дуруст мондан, табобати дуруст кардан. ана вазифаи мо. аз бузургии устодон гуфтед, аз бузургии падару модар гуфтед. дар инсонҳо кадом хислатҳоро меписандед ва кадомашона? хислатҳои хуби инсонӣ ҳамаро маълум аст. ин покзабон, покдоман, ростгӯ, ростқавл, меҳнатдӯст. корҳои илмии зиёде ба сомон расонидед. аввалин кори илмиятон кадом буд? аввалин кори илмии ман дар бораи бемории санги талхадон буд. яъне дараҷаҳои аввали холестерини холелитиаз, яъне ки санги талхадон ва таъсири оби минералии шамбарӣ ба ин беморон. анакнун ина бинед, кори илмӣ. ман 5 сол шамбариба мерафтам, яъне ҳамин курорти шамбариба мерафтем. таъсири оби шамбарӣ ба бемориҳои узвҳои ҳозима мо кори илмӣ доштем. кори илмии ман ҳамин хел буд, яъне ки таъсири оби маъданок, оби шамбарӣ, шоҳамбарӣ ба бемориҳои талхадон. ман дар моршин дар Украина баромад кардам бо ҳамин дастовардҳое ки мо ҳамин ҳосил кардем. дар Москва баромад кардам, Трускавец баромад кардам ва дар Бишкек. 4 ҷоба баромад кардем рафта аз рӯи натиҷаҳои корҳои илмӣ. ва ман ин кори илмиро дар 3 сол иҷро кардам. премияи олимони ҷавонро гирифтам барои 3 сол. доктории илмӣ чӣ гуна буд? кори доктории ман вобаста буд бо гепатитҳои музмини вирусӣ дар Тоҷикистон, гепатитҳои Б-С дар Тоҷикистон. яъне ки яке аз масъалаҳои муҳимтарини гепатология ин гепатитҳо мебошад. кори докторӣ кардам. устоди ин яъне роҳбари илмии ин рисолаи доктории ман устод академик Мироҷов буданд. ман бисёр миннатдории худро баён мекунам, дастгирии хуб карданд. мо кори хуб ҳам худамонам кардем, яъне ки як лоиҳаи илмии тадқиқотӣ гирифта будем аз МНТЦ, як барномаи байналмилалӣ ҳаст ва мо соли 2008-2011 3000 та одама дидем, буромадем, 3000 хуна гирифтем дар байни мардум аҳолии Тоҷикистон, яъне паҳншавии гепатитҳоро дар байни аҳолии Тоҷикистон мо дида баромадем, яъне ки дар байни 5 гурӯҳи аҳолӣ дида баромадем. гурӯҳи занҳои ҳомиладор, донорҳо, дар байни
беморои вичпид, дар байни аҳолие ки яъни пассивӣ мегӯянд аҳолии худи аҳолӣ дидем ва дар байни кормандони тиб, яъни 5 гурӯҳи хатар. 5 гурӯҳи хатарро гирифтем, 3000 та хона гирифтем, анализ кардем, паншавиша дидем, табобаташа дидем, кадом роҳҳои ташхисаша дидем. Яъне кори диссертатсиони ман ҳамин гепатитҳои вирусии Б-С дар Тоҷикистон. Дар байни 5 моҳ ҷавоби кори диссертатсиони докторим омад, бо муваффақият онро дастгирӣ карданд ва ҳоло бошад агар боз корҳоро давом дода истодаем, яъне усулҳои табобати сирози ҷигар, пешгирии оризаҳои сирози ҷигар, яъне бемории рӯда, бемориҳое ки мана баъзе бемориҳо ҳастанд ки дар Тоҷикистон хеле кам вомехӯранд, бемориҳои модарзодии ҷигар, бемории крон, бемории ҳассоси рӯдаи ҳассос, бемории захми ғайри вижа, яъне ин бемориҳое ки мо дар ҳамин самтҳо бори корҳои илмиро давом додастем. Бо олимони Германия корҳои хеле хуб дорем, бо Хитой, бо Англия усулҳои нави табобату ташхиса бо онҳо ҳамкорӣ мекунем. Яъне ки олим худаш олим намешавад, бо ҳамкорӣ, бо ҷустуҷӯ, бо якдигар фаҳмӣ, бо якдигар пешниҳод кардан, дар баҳсҳо як илми хуб ба вуҷуд меояд. ташаккури зиёд. муаллимаи азиз, баъзеҳо дар зиндагӣ шиор доранд. шумо чӣ? ватанро дӯст доштан, хизмати ватан кардан, ростқавл будан, меҳнатро дӯст доштан. анами шиорҳои асосӣ. беҳтарин. шуғли дӯстдоштаи шумо кадом аст? китоб хондан хеле дӯст медорам. дӯстони зиёд доред? анқадар зиёд не, лекин ба ҳар ҳол дӯстои вафодор дорам. ман як дӯсте дорам ки зиёда аз 40 сол дӯстӣ мекунем. ягон мартаба байни якдигарамон гап нагурехтааст. лаҳзаҳои хотирмони зиндагиятон кадоманд? лаҳзаҳои хотирмон вақте ки фарзандои ман таваллуд шуданд. хушбахттарин лаҳзаҳо. фарзанд таваллуд мешавад, шумо худатонро модар ҳис мекунед. ин як хушбахтӣ аст. ман 2 фарзанд дорам, фарзандои шукри худо наст, келини наст, домоти наст, набираҳои хуб. ман фикр мекунам ки ман хушбахттарин зан ҳастам, худамро ҳис мекунам, барое ки он чизе ки ман мехостам бинам аз фарзандо ман дидам. пухтупазро дӯст медоред? албатта, кадом зан дӯст намедорад? ягон хӯроки бо мазза, бо меҳр, бо ягон чӣ гӯям, мехоҳам фарзандома ягон чизи бо мазза кардатиям, наверачаҳом ба кардатиям, албатта дӯст медорам. мо истеъмоли хӯрок мекунем барои зиндагӣ кардан. яъне ки мо бояд хӯрок ҳамин тавр хӯрем ки ва ҳамчун дору мо фоида биёрад. на он ки ҳама чиза хӯрдем лиш би ишкама сер кунем. Да? мо бояд зиндагӣ кунем, на барои хӯрок хӯрем. мо бояд хӯрок хӯрем барои зиндагӣ кардан, хӯроки дуруст. албатта ҳаракат. ман аз сари ҳамин мавзӯъ то охира мегӯям ки ҳаракат, движение это жизнь. ҳаракат ин ҳаёт аст. яъне ки мо чӣ қадар бояд ҳаракат кунем. ҳаракати ҷисмонӣ? бале. худамон хистем, чиямонро дам кардем, хонаи тоза кардем, дигар кардем. муаллимаи азиз, дар интиҳои барнома ба бинандаи азизи барномаи Олиҳа чӣ гуфтаниё доред? шояд гуфтание доштед, мо суол накардем. барномаи Олиҳа, ин худи калимаи Олиҳа ин як маънӣ дорад ки ҳаматарафа, ҳам маданият, ҳам гуфтор, ҳам рафтор. Олиҳа яъне ки ман модари худамро мегуфтам як зани Олиҳа. ман фикр намекунам ки ман сазовори ин хел ном ҳастам, лекин кӯшиш мекунам ки худо умр дода бошад. дар кор ҳастем, дар зиндагӣ ҳастем, дар овораи давотози зиндагӣ ҳастем. ҳамин номба сазовор бошем. яъне ки фикри хуб, рафтори хуб, гуфтори хуб, тарбияи хуб, ёрдами хуб, ҳама тарафа. ҳамин ман намедонам, Олиҳа ин бояд ҳама тарафа тоза, нек, покиза бошад. ҳамихел ва дар ҷомеа як нақши худашро дошта бошад. ман мехоҳам ки занҳои зебои Тоҷикистон, хоҳарои азиз, модарои азиз, духтарои хушрӯи Тоҷикистон ҳамашон Олиҳа бошанд. яъне ки дар ҳаёт, дар зиндагии худ ба ягон чиз муваффақ шаванд, дар мақсади пешгузоштаи худашон муваффақ шаванд, зиндагиашонро пеш баранд, ба муваффақиятҳои беназир ноил гарданд. аз ҳама муҳим аст.
ба саломатии худ аҳамият диҳанд. саломатӣ ин бойгарии давлат аст. бесаломатӣ ягон кор пеш намеравад. саломатӣ боз саломатӣ ва муваффақият. ташаккури зиёд муаллимаи азиз, шуморо бори дигар хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд ки омадед, вақт ёфтед. ба шумо ҳам пеш аз ҳама саломатӣ, хушиву хушрӯзгориву хушрӯзиро таманно мекунем. саломат бошед. бори дигар хушомадед. бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи олиҳа. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи мо буданд доктори илмҳои тиб азимзода саодат мустафо. хайр, бинандаҳои азизи дилу дида, то барномаҳои баъдӣ тансиҳату хонобод бошед.